Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз дар бозори Корвонем, нулевой дарвоза, сеюм проход, тарафи дасти рост. Ҳаминҷода як дукон аста, ё ҳамун вақташ чӣ надоштанд, рақам надоштанд, одинам берақаманд. Барои ҳамин инаминҷода меем, сеюм, чорум дукон, дуюм, сеюм, чорум дукон. Ҳаминҷода паплинои новинка дора. Инҷа ҷои оптовый, ина марамат бинед, ҷошун оптовый. Ҳамаи намуди паплинора дора. Паплиношун паплинои доинги тозаанд. Ина марҳамат бибинед. Доинги тоза сар мешава, ҳаминҷода марҳамат. Ҳаминҷа сар мекунем. Ё доинга на апа? Нархи донаш 150 сомон. Рафтем. 150 сомон. Ина расцветкош нигоҳ кунед. Як либосчан яки 3 метраш 150 сомон. Бале, ина 150 сомон. Санги дизайнер задагия, санги Сваровски ина. Э, зур. Расцветкои нава, на новинка? Ҳамаш новинка, ҳамаш гулои нава. Доинган сифати хуб, сифати беҳтарин. Э, саломат. Ина ибои расцветкаи се расцветка дора. Нигоҳ кунед. Ина ибо бо гули нава, ина ранг ба ранг. Бикашанам дита гули нав та бикашанам дар бозор нест нест. Ина нигоҳ кунед. Гул майда мақулайтон, гул калон мақулай, ина иш гул калона. Ина ибои расцветкаи дикаша. Баландтар гап зан. Ина, ина бои тари гуло дорем. Ана ёш доинги тоза, на? Ҳо, доинги тоза, ака. Сифати хуби хуба, беҳтарина. Ё пат намезана, ё пат намезана, сафед намешаванд, ё сифати хуб шаяка. 5 сол мепӯши охи, а? Ҳо, чанд сол мепӯши, ака. Ина. Нигоҳ кунед, тамошо кунед. Ина сангои дизайнера. Зинда бош. Тамошо кунед. Ина бо и бо гули нави навша. Нави нав. Ам фақат новинкота нишон медиҳад, апа. Чӣ баки клиентои мо мега фақат ами новинка. Ё ҳамаш новинка нака. Ами чизе медрояд дар бозор, инами ҳар рӯз мегирем бор, инами ҳамаш гулои нава. Зинда бошед. Санго Сваровски тоза. О, сангои Сваровски тоза. Оли шумо плюс минус да нагузаштед, на? Не, мо плюс минус намекунем. Намекунем, а? Не, мо дар хеле кам нест. Ана ина бои гули салют буд, чӣ буд, инаша нигоҳ кунед. Ина марҳамат бин, нархи дона 150 сомон, бо оптои камтар арзон мешава шумода. Касе ки хоҳишмандай, касе харидора, ҳами сум баланд шидая, папилоно арзонан данный время, шумо заказ кунед, бигирен ки ҳами сезон камтара гарм шид, уже бо қимат мешава, камтар гарм шава сезон шава. Қариби ида қимат мешава. Қариби ида қимат мешида. Ина апам худаш мега ки мо қариби ида қимат мекунем, бароям тез биен ҳами дукон бихарен. Касе омада наметавонад, занг бизана, мо доставка мекунем. Чизе дидесен 150 сомон, гулои новинка, нархи дона ҳай. Ака баланд гап зад дальше. Ина, ина бо гулои нав, ина тамошо кунед. Ина ози цвет зард модная, ина нигоҳ кунед. Ина бо гул калон, гулои хушрӯ. Ана ё? О, ина бо ира бинед, чӣ хел фасона. Ина бои гулора тамошо кунед. Ина дизайнероша фасон задагия, тамошо кунед. Фақат новинка нишон медиҳад. Фақат новинка. Ҳами гуле ки ҳами як ҳафта рӯмагӣ бошад, як ҳафта ина гул. Ҳамаш новинка ё. Агар гули як рӯз пеш рӯмагӣ бибурӣ, яку Ина юра би ғавси шакаранги турки ғавсан. Аҷиб. Гап. Ина бои лавдумана. Ай дуртар бигирем, лавдуманаш. О, анаи лавдуман будастай, болош бегулай, поёнаш гулдор. Ана хеле метова. Иҷа ки ҷош камтар тангай. Ма иҷа бигирам камтарак тангтара. Анам лавдумаят камтар як бор дига бикашен. Лавдуманира ана. Диден шумо? Аҷиб. Доинги тоза 150 сомон. Сангашам мега ҷаф задагия, овозиш пастай апама. Мо ёрдам мекунем. Баландтар гап зад, ака? Баландтар. Ина гулои хушрӯ. Гулои хушрӯ. Ина бои расцветкаш. Ами зарди кабуд фасони фасона тамошо кунед. Гулои пешам. Ана ёш бо беҳад фасон будастам. Ина бо. И гули аҷинак мегӯяд, а? Гули аҷинак. Ана. Инаш гулиш чӣ хеле ай? Я давоми гули аҷинак. И кабудша, и сиёша. О, фаҳмидам. Ина бо ирам гули фасона нигоҳ как. Эй, бахнам ха гул бисёр ки дига. Ду намуда задага, бо я намуд неста дранга. Сваровски тоза. Бо гули навтар ша, ками ду рӯз пеш дуромагиш кадома, 2 рӯз пеша. Ина юрам гулои нава. 2 рӯз пеша? Ҳамин нагина нишон датен ки 2 сол шид. Беғайз ҳамин нагина. Анаям нава напа. Ё фақат сангш дига хизадаги. Сангош. Хайн ҳами инами дукон ҳами дукона, мои дукона якам бора съёмка мекунем. Коршона дидам ки чиёшон ҷалс задагиай. Сангошона переживать кардаги, чӣ меган? Переживать мегум. Ягон майда парво кардаги нестанда масъалаи сангда. Чӣ меган? Жалеть кардаги нестанд. Диди урусиро қариб ёд гирифтам. Жалеть кардаги нестанд санга. Ина марама ҷои оптовый. Биёен ҳаминҷа харидорӣ кунед. Касе омада наметавона. Ма телефоном дар ҳаминҷа ҳаста, ина занг мезанем. Ман шумода доставка мекунам. Боқӣ сарбаланд обод бошед. Худо ҳофиз. Дар паноҳи Худо бошед. Ҳамин дуконро бинед, як бор ай пеш худтон бибинед.